салом дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи мо, зиёд нафаро мегӯянд ки ширкатҳо дурӯғ мегӯянд, пула метӣ месӯзӣ. Ҳам хали ширкат буд, чанд ширката номбар мекунанд. Дӯстони азиз, корейская компания атомида ягон чӣ пул наметӣ. Регистратсия ройгон, яъне бепул регистратсия мешавӣ. Вақте ки регистратсия шудӣ дар ҳамун ширкат 6 моҳ дар кае хости якум харида мекунӣ дар 200 сомонӣ ва баъдан одам таклиф мекунӣ. Барои одам таклиф кардан шумо маош мегирӣ. Яъне ки чӣ хел ҳозир ай ҳама чизи қимат дар дунё реклама ҳай. Шумо рекламщик бар ин мешавӣ. Тавсия метиҳи одамода ки мо нами пастара ай корейская компания харидем, анаи шампуна харидем, анаи витамина харидем ва барои тавсия додан шумо ойлик мегирен. Фаҳмидестен? Мисол шумо як материал мехарен, ҳамсоятон мегӯяд ай куҷо харидӣ? Корвон 8 дарвоза. Анами тавсияро шумо метиҳ вай мера 8 дарвоза мехара. Лекин дар ширкати атомӣ барои тавсия додан шумо маош мегирем. Дигар ягон пул шумо уҷода намемонед. Ами 6 моҳ як бор дар 200 сом бор мехаред, тамом. Бо гуфтестам як гала борам уҳдадор нестӣ харид кунӣ. Харид кунӣ ба хоҳиши худтон кадом вақте ки хостем. Барои ҳамин дӯстони азиз ба ширкати атомӣ корда биёен. Ширкат дар арафаи кушодашавӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон офисош кушода мешавад ва шумо яке аз якумин дистрибьюторҳои ширкати атомӣ дар Тоҷикистон мешавед. قدم مبارکی هر یکی شما را خیر مقدم نوری دیده تاج سر میگویم بیاید یک جایه در این معرکه در این محلی که دیر باز انتظار بوده یک لحظه ارمان میشکنیم.